Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликул, хоҷагии Ишбек Сатторов, якшанбе бозор. Наворо сар кардем аз говуи гусаладори калони зард. Нархаш 23 ҳазор сомонӣ, муомила дорад. Рӯзи сешанбе таваллуд кардагӣ будааст. Гусолаш буқача, дурустпас як ҳафтаи намеша гусолаш. Шириш бошад як сатили 10 литраи пур саҳару бега дод мега. Як сатил додааст саҳару бега. Нарх набош 23 ҳазор сомонӣ, муомила дора. Бо 23 ҳазор сомонӣ муомила дора. То 21 ҳазор сомониро бозор карда иста, ҳозирашта додагӣ нест. 21 да надода иста. Подписчики азиз, наворо пурра то охирша тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Иншоалло, ҳамаи намуди молора мегирем. Дар комментарий ҳатман ягон чи нависем, ақаллан як смайликам боша, зада бурем. Мо навороро давом метиҳем. Ана яктаи дига гови гусаладор, ишам 23 ҳазор сомонӣ будааст. Хоб, саҳару бега шириш 10 литр мега. Гусолаш мода будааст ира. Хоб, 20 ҳазор сомонӣ бозор карда иста, 20 ҳазор. Марҳамат. Аку чанд рӯзои будагиша мана ай шохош хитон аниқ мекунем. Мана чочош. Марҳамат, 20 ҳазорда надода иста ҳамера. Hacı qancha bular? Подписчики азиз, гови гусаладори сафед, гусалаш мода буда ирам. Нархи навош 25 ҳазор сомонӣ. Саҳару бега 9 литр шир гирифте мега. 9 литрда хумонченкада ҷӯшидагӣ мега. Нархиш 25 ҳазор сомонӣ. Бозорда ҳозир нарх накардааст, неки бозор нарх кардагӣ нест. Мана чочош, гов бад нест, 25 ҳазор сомон, муомила дора, муомилаи хушрӯ дора. На гусалаш, гусалашам баъзе баки зура. Ана. Сафедак, устухонош калон калон. 25 ҳазор сомонӣ, муомила ҳаст. Чӣ азиз, савдо шуда иста гови гусаладори ёш. Мана, 16,5 ҳазор сомонӣ харидор карда истай, додагӣ нест. Ай 18 боло мега. Мана гусалаш, гусалаш буқача. Ho'kizchami? Reklamasi pul aka. Mayli. Puldan problema yo'q. Бача, гусалаш мода будааст. 16,5 ҳазорда надода истай, подписчики азиз, ай 18 боло мегам. Подписчики азиз, на якта буқачаи карпат будааст. 9,5 ҳазор нархаш, муомила дора. 8,5 ҳазор сомон бозор карда истай мега, ҳозирашта надодааст. Ай дига, яктаи дига оча бача, но буқачаш, и бачашай. Бачаи чор кунҷа сиёҳала. Қати очаш. Бачаи паҳмак. Балечико боша, марҳамат. На очашай. Нархиш 30 ҳазор сомонӣ будааст. Нархи оча бача. Боз муомила дора. 25 ҳазор сомонӣ бозор карда истай мега. Ҳозирашта додагӣ нест. Ҳамин чочо. 25 тазо надода иста қатиу нав буқача. Буқачаш хушрӯ буда ине ки баъзе бак. Ин ҳамҷа савдо рафтестай, бародаро. Кадом буқо савдо шуда иста, ӯзӣ мебинем. Савдо шид яташ, яташай чандташ боша, ӯзӣ мебинем да. Ҳамҷа буқои средний зур зур омода будааст. Кадом савдо шуд? Салом алайкум. Соз Инами хуб. савдо шуд 10 ҳазор. 10 ҳазору 100 сомонӣ манави савдо шуда. Савдо шуд 22 ҳазору 200. Се. Дуташ, а? Кадом дута буд? Инами дута 22 ҳазору 200. 22 Эй, ҳазор. ҷа биё, чанд сум шид, ака? 22 200 сум савдо шуда. Кадоми чанд? Ина 14200 сом кардам. 14200 савдо шуда. 14200 иш савдо шуда. Сета якҷоя савдо шуда и пештара савдо шуда алоҳида. Ҳозир сета грамм нишон медиҳем. И чанд шуда ака? А, навангия? Сета якҷоя на якумуш. На сетагай. На дуташкати. 22 200, дубайш 11 100, хел. Дию мошина ака, бар бар мошин. Ина бо дутаи дига буқача савдо шудааст. 9,5 ҳазорӣ мега муомила дора. Буқои шаҳри Тузай. Бо эҳтимоли калон буқои шаҳри Тузай. 9,5 ҳазорӣ муомила. Ин 9,5 ҳазорӣ набуда. 9,5 ҳазорӣ кардаеста мега ира. Калонша то 97 кадай мега. 9,5 ҳазорӣ кардаеста мега, надодум мега. Маълумотҳоша ма камтар нодуруст фаҳмидем. Наиҷа муноҷин савдо шудааст. Ана ира харидор 7500, 7600 кардааст. Яъне ки соҳибаш мега наметавон, вайда туғри намегирам мега. И ҳамин омодагӣ нест мега. Инаи дута буқа, ино буқои средний. 7600 кардааст мега бозор, ҳозирашта надодааст неки. 76 буқа, ин гуноҷин алоҳида нарха. Ира нархша гуфтем. Бародаро, калонтарин буқаи бозор. Ин буқаи як подписчик мондааст, як акай. Нарх навош 45 ҳазор сомонӣ, 4 сола буқай. Шведи тоза. Хариданда чӣ хела? Чаққона? Барои зодгириам, барои бастанам ина марҳамат. Нархаш 45 ҳазор сомонӣ муомила дора. Бозорда ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Аввали бозорак подписчик азиз ҳоли нархи аниқ накардааст. Номери телефон мемонӣ ака? Ҳоли номери телефоншам мегирем, ягонта хоҳишманд боша марҳамат. 45 ҳазор сомонӣ муомила ҳаст. Ана номерош 93 171 88 84. Харидоро боша марҳамат. Барои наслгирӣ, барои бонӣ, барои ҳар душам мешавад. Савдо шудааст дута буқаи калони фарбе. Не зардаш 27 ҳазор, 28 ҳазор, иш 27 ҳазор. Ҳар душа якҷоягӣ 50 ҳазор сомонӣ бозор кардааст. Ин буқои акаи Ҷалолу акаи Эркин. Ана. Марҳамат. Буқои неки хушрӯ тарбия карда будааст, фарби акай. 50 ҳазор сомонӣ ҳар душа якҷоя кардааст. Килода не, ҳам хел бетарозу. 50 ҳазор сомонӣ. Ҳар душа дар якҷоягӣ кардааст. Марҳамат. 1700 хушхоро барои қурбонӣ. Ира 3200? Ира 3300, уша 3200. 3300 иша кардагия, 3200 иша кардагия бозор. Барои қурбонӣ бисёр кас пурсида буд мана нархи хушхоро. Имрӯз ҳаракат мекунем бисёртар ҳамин хеле хушхоро барои қурбониро бисёртар навор кунем. Подписчик азиз, аспи сесола, аспи нар саворӣ кардагӣ, нархаш 20 ҳазор сомонӣ. Ҳозир ашта бозор нарх кардагӣ нест мега. Ҳозир омада мега, дертар омадааст. 20 ҳазор сомонӣ муомила. Бозор ҳозир ашта нарх кардагӣ нест. 3 сола нар. Саворӣ тайёр. Дута хушхор савдо шуд. Якҷоя. Қариб 5,5 ҳазор ҳардуш, қариб 5,5. Ин қаракшикам 5,5, ҳардуш дар якҷоягӣ савдо шуд. Қушқорам савдо шудага 2750 сомонӣ. 2750. Марҳамат. Ина дута қушқори калони фарбе. И калониш 5,5 ҳазор. Муомила дорад. Якни чӣ хел қушқорои базеб. Иш 4,5 ҳазор, муомила дорад. Бозор чанд кардагиша нагуфт, рости гап. Гуфт, ҳамин нархи соз накардаста, гуфт, барои ҳамин гап намезанам. Инорам фаҳмида мешавад. Марҳамат. Қушқорчои варианти арзонтар 2800 будааст, муомила дорад. Сета як хел размер будааст. Хоб, бозор бошад ай 2000 сар кардаги то 2300 кардаста мекард. Якта, дута, сета, сета як хел размер буда. Иам ҳамун нарха? Ишам ҳамун нарх. Бузо чандия? Такай буза? 1800, муомила дора бо. Марҳамат. Молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликул, хоҷаги Эшбек Сатторов. Дута қушқори дугонӣ ёфтем. 4,5 ҳазорӣ, муомила дорад. Бозор 4200 кардаиста. 4200. Дугоник ҳам бигем мешавад. Ҳардуш як хел будааст. Размершам, рангшам. Марҳамат. 4200 кардаиста бозор. Якта нимта 4000-иам пурсидаиста мегам. Бародарон, нархи совлуқо. Молҳои Алишер Старший 3000 будааст, муомила дора. Бозор ай 2000 то 2500 сума кардаиста. Совлуқҳои пир. Инора мегирен, якта фарбе мекунем, гӯшта метем, тамом. Ё ин ки кушта мехӯрем. Ай 2000 то 2500 совлуқҳо. Ин бачаҳои бачаки Алишери, бача як камол, гаравти ба пеш. Вазни зинда қушқоро савдо шид, килобаркаш 55 сомонӣ, 174 кило, дуташ якҷоя баромада. 174 кило қушқорои калон калони фарбе, 55 сомонӣ вазни зинда. Подписчикои азиз, наворо дар ҳамин ҷа ҷамъбаст мекунем. Касе наворо то охирша, то ҳамин ҷаро тамошо кард, дар комментарии рақами 33 менависем, чанд кас то охирша тамошо кардагиша фаҳмем. Лайкҳоам фаромӯш накунед. Якчанд соат пас, иншоалло, молбозори Қумсангир мебурояд. Аз канали мо дур нашавед, наворҳои ҷолиб ҳоли аз пеш аст, иншоалло. Саломат бошед.